ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, шахсиятое ки ҳаррӯза Саудо ТВ 01-га тамошо мекунед. Имрӯз число 6 августи соли 2025 сол. Навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон мешавад. Тамошо кунед бачаҳо азиз. Рақамҳоро мегузорам ахираш 99 WhatsApp ма. Шояд ягон хона, шояд ягон мошин, квартира, техника, аппаратҳои фурӯшӣ боша, метавонед дӯстон дар WhatsApp ман муроҷиат бикунед. Реклама мекунед дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта метавем. фикротонро дар таги комментария видео нависонда монед. Аз куҷо то чанд сум шумо дар хона дар кор, аз кадом территория дар корай, чанд квадрат, чанд сотиқ дар корай. ҳатман ба ҳатман комментариҳоро мехонем. Аз рӯи комментҳо навори баъдина пешкаш мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ваҳдат ай. Ваҳдат беҳад ҷои обод. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Одилӣ, 250 000 сомон. шумо дӯстон видеоро тамошо кунеду адресҳоро бо диққат гӯш кунед. ман оиди ҳамин хона чӣ мегӯмам. 250 000 Симиганҷ, деҳаи Одилӣ. 3 дар хона дора, 6 сотиқ замин дора, 1 то подвал дора, ҳаммом дора, шикатур кардагиай. фақат дару тиреза мондагиай. тамом. об свет ҳастай. то хонаро мега раҳ асфалтай. дар пеши хона остановкаи мошино ҳастай ва дар пеши остановка боша хоб магазини калон дора баша азиз. мактаб масҷид боша 100 метр дурай. уқад дурӣ нестай. аз хона то мактаб то масҷид 100 метр дур. раҳҳо ҳама асфалтай. 250 000 сум. дар ватсапшон лозим боша марамат занг бизанед. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе, 82 микрорайон. сехонага масоати 75 квадрата. 9 этаж, доми 16 этажа хонае ки мо навор кардесем дар 9 этаж қарор дорад. нарх боша ами 75 квадрат бо ремонтҳои дараҷаи олӣ. ҳамин видеора худам навор гирифтам бачаҳо, медонед, худам рафта живой навориш кардам. 97 500 $. як квадраташ 1300 $. туғри гирифтасай. ду рақам дастӣ ё ин ки ватсапша мегзорам. худотон боз маълумоти бештарша бигиред. аз ман навор кардан, аз шумо лайк гузоштан дастгирӣ кунед. аз шумо ҳечи намеравад бачаҳо. шумо ягон сум натен, ягон кори вазмӣ накунед, ё ки ягон амал иҷро накунед. фақат ки ҳамин як дона лайк мемонед, аз тарафи шумо ба мо як дастгирӣ бениҳоят бузург мешавад бачаҳо. мода фақат як лайк дар кор. подписатсия накунедам ҳечи намегем, чунки вақте ки подписатсия кардем, мо хонаҳоро ки навор кардем шумода автоматӣ уведомление меравад бачаҳо. оиди хона бачаҳо худотон занг занед. 3 дар хона 75 квадрат. ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ нигоҳ кунед. хонаи назди ҳавлигӣ масоати 3 сотиқ замину дорои 7 ҳуҷра назди мактаби 7 шаҳри Кӯлобда қарор дорад бачаҳо.
280,000 сомон нарх. рақамҳои 47, 47 ва ахири рақамҳошон занг занед. хона бо ҳамаи шароитош, хона сӯрошна фурӯхта мешавад. наздик ба бозор, наздик ба вокзал, наздик ба университет, 3,1 сотих замин. хуб просто хона мега хушрӯи бадай, шароитҳои беҳтарин қатъияй. 280 мегем. одамое ки бо серьёзни харидор мебарояд, бояд чинимчи савдо дора бачаҳо. успед кинен, шанси беҳтарин дар видеои числои 6 август бигиренаш. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ ҳар як хонаҳои қабул мекунем. бовар кунен, беҳтарин хонаҳоай. об дар ҳавлӣ диден, анаки далчик гӯш кунен. хонаи назди ҳавлигӣ дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбутта дар дачаҳои бобои Маҳмуд қарор дорад. 3 дархонаву 2 сотих замин дорад. нарх 270,000 сомонӣ. як калидор дорад, баня дорад, об свет постоянӣ дорад. ай Гулбутта то хонара 3 километр роҳай мега. нархи хона 270,000 сом. хелик нархҳо ҳами редка меғалта. ҳамиам иншоаллоҳ фикр мекунем дар ҳами канали Сауду ТВ мешавад. 270,000 сом бача. бози ҳами нарх навои ҳаму як хонагаи 25-30 квадрата 350,000 сом ай. ин боша назди ҳавлигӣ ай. харидори серьёзно аз уми канали мо дӯстон занг бизанед. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, пушти бозори Меҳргон, доми 16 этажа, хона дар 15 этаж, духонагаи 60 квадрата, нарх 460,000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳо боша 100%, дома моҳи декабр меспорам. як бори дига мегӯм бачаҳо, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, пушти бозори Меҳргон, доми 16 этажа, хона дар 15 этаж, духонагаи 60 квадрата, 460,000 сомонӣ. ҳами ватсапе ки мебинед ахириш 5127-ай, оиди ҳами квартира занг занед ва беғайри ин квартира бо якчанд вариантҳо дорад. оиди ӯам метавонед занг занед. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки бо якчанд вариантҳои беҳтарини фурӯшӣ. ҳами Сауду ТВ иншоаллоҳ дар хизмати мардумай. ҳаррӯза савдо кардастем хонаро, ҳаррӯза роӣ мекунам. як сайти интернетӣ ҳаму приложение накшодем, тамом дига ҳама чи ҳаст бачаҳо азиз. хонаи назди ҳавлигӣ дар Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор, 18 сотих замин дора ва 5 дархона. обши 18 сотих ва 5 хона 216,000 доллар. ана ака нигоҳ кунед. ира якчанд қисма метавонед бихарен. як сотихаш 120,000 сум мешавад. метавонед нимша бигирен. 108,000 доллар да мисоло. ёки маслиҳа кунед половинча бигирен. об свет доимӣ ай. Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор. одамое ки территория медонад, чихел ҷои зур. ин тарафҳо мегӯянд намехезад, хеле нақшода нест ай. об свет доимӣ. 3 масҷид дора. бахшиш 3 намуди об дора. масҷид аз хона 30 метр дур ай. мактаби Садиқ 50 метр дур ай. маршрути 7 аз пеши хона мегзарад ва маршрути 57 боша канечкаи пушти хонаи мо ҳай мегӯям. хоб албатта ки аи тараф аз тарафи колхоз нево, поёни политехникум нево, аз ин тарафаш противаш канечкаи маршрути 57 ва автобуси 6. алиш намешавад нақд.
фурӯхта мешавад. хона ду дарвоза дорад. барои ду оила хушроак, фасонак мешавад зиндагӣ карда. занг занед бачаҳо аз номи канали мо. далши видеора худтон тамошо кунед. видео дароз буд, ускорид накардем, ба ҳоли худ гузоштем бачаҳо азиз. ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 сотих замин дораву 4 ҳуҷра дорад. назди суди олии ноҳияи шаҳри нав 259 000 сомон. хонара дидем кадом ҳолатда қарор дорад. 259 000 сомонӣ, 2 сотиха 4 ҳуҷрага ҳавлӣ дар маркази ноҳияи шаҳри нав қарор дошта, дар бараш суди олии ноҳияи шаҳри нав вуҷуд дорад. мактаби рақами 1, мактаби интернати маъюбон ва бозорчаву мини-маркетҳо дар назди хонамон қарор дорад. нархи хона 259 000 сомонӣ. бачакҳои азиз, ба хотири Саудо ТВ, ба хотири меҳнатҳои Саудо ТВ дар видео лайк гузорен. ҳамин хона нахаренам, подписатсияву лайк монен. аз ҳаматон розӣ бачаҳои азиз. квартираи фурӯширо тамошо мекунем ака. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе, Зарафшон, Сарнисор, назди поликлиникаи 14, назди таксиҳои Ҳисору Регари шаҳри нав. духонагаи 44 квадрата, доми 20 этажа, хона дар 14 этаж қарор дорад. нарх боша 380 000 сомон. доми бобои Бексабурай, доми Мастер Окай. Мастер Ок чӣ маъно дорад бачаҳо? агар ки бидонен биген, мо ҳам фаҳмем. доми Мастерок мега чӣ боша? бисёре мега ки Мастерок дар таги дом, яъне ки мағозаҳо ҳам бисёрай ҳамо дома доми Мастерок мега. рост боша ё не? алиши ба хонаи заминӣ мега, алиш мекунем. хуб, кредит намешава, алиш мешава ба хонаи заминӣ. нашоти квартира 380 000. дом мега мақсад ремонтош беҳтарин кардагиай. одамое ки серьёзно харидорен занг занен, я чунин чи бо арзон мешавад иншоаллоҳ. дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дар Ҳисор, шаҳраки Шарора, 6 сотихаву 2 ҳуҷрага, 270 000 нарх. рақамҳои 3277 ахири рақамҳои соҳибмулк. хона дар маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез қарор дорад, шаҳри Ҳисорда. масоҳати 6 сотиха 2 ҳуҷрага бо ҳама шароитҳо: ҳаммом, анборхона, ошхона ва ҳоҷатхона. гирду атроф маҳкам, забор гирифтагии дарвоза дорад. ҳуҷҷатако 100% ҳастай. 270 000 сомон нархш ҳастай. серьёзни фақат одамои конкретно марамат рақамода занг занен, иншоаллоҳ маслиҳат дорам. видео чӣ хеле бачаҳо? бешухӣ ки
ҳамин навор маъқул шид ё ки нешид, тарзи фаҳмондан чӣ хелай, хатогиҳо дар чӣ бошад, коммент кунем бачаҳо. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи рӯдаки ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Ҳасанобод. нарх бошад 300,000 сомонӣ, дорои 6 сутӣ ва 3 ҳуҷра. рақамҳои дастӣ мегузорем. 3 дар хона, кухнӣ, баня, 2 хона ремонт, 1 беремонт. нарх 300,000 сом арзон бо мешавад. ноҳияи рӯдаки ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Ҳасанобод. хеле нархҳо редка мешавад. ҳамин 300 тара бо арзон мекунад бачаҳо. занг зарем пурсон шед. дӯстони азиз, ирӯза навори мо тамом шид. чизе ки ёфтем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки роӣ кардем, хулас ҳамаша ҳаракат кардем, хушрӯ карда бо як суҳбати хубу орому монтажи фасони зебо навора хостем ки ҷамъбаст кунем дар числаи 6 август ва далши рақамҳоро мегузорем дар аввали видео. шояд ки дар шумо низ ягон хона бошад, ягон квартира бошад, ягон мошин бошад, ягон аппарат техникаҳо бошад, компанияҳо бошад, чизе ки барои фурӯши реклама бошад, метонен дар Сауду ТВ муроҷиат бикунен. иншоалло мо реклама мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда бутем. ҳарчанд ки ҳаррӯза хонаҳоро равон мекунанд, ҳаррӯза ба дастгирии шумо савдо мекунем. хонаҳоро чӣ хел савдо мекунем? канали пешай. ин Сауду ТВ 01 канали дуюмай ки тамошо кесем. канали аслӣ Сауду ТВ ки дорои зиёда аз 50,000 обуначиай. ҳаррӯза навор дорем бачаҳо. ҳаррӯза хонаҳо савдо мешаванд. барои савдо мешаванд? барое ки хонаҳоро живои бисёр равон мекунанд. баъд амо ҳастай блогерчои навбаромаде ки клиент надоранд ки хонашон равон кунанд. ба ҳамон хотир наворои моро мегиранда дар ҳамон сайтҳо гузоштан мегиранд. вақте видео чӣ қадар паҳн шавад, ҳамоқа савдо зиёд шидан мегирад бачаҳо. баъдан 5 YouTube канал рекламагузорӣ мекунем худмон беғайри удздако ва дар TikTok и Instagram реклама мекунем. ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. баъдан хонаҳое ки равон мекунем нарх набоша, нархи осмонӣ нагузорем ки шояд савдо нашава ва дуюмбора мода муроҷиат накунем. хонаҳое ки арзанда ба нарх нест ва ё дӯстон ҳеҷ вақт савдо намешавад. ягон галу нагира дағалам боша, ягон галу нагира ҳеҷ кана мегираш. ба ҳамин хотир фикри мардуми ғариб, фикри апашко холашкоро кунем ки тӯли чанд солҳо дар Русия кор мекунад барои як порча замин бачаҳо азиз.